Чархо фалако маро ба чарх овардӣ, кӯлобӣ будум маро ба балх овардӣ. Вой вой миён ме, э вой, ҳама айби овира қоқ шидааст. Се рӯз шид об мебандам, об ба дари хона ман намеояд. Миро гаштам, миро. И чӣ рӯза? Мардак, мардак. Ҳа, ҳа, чӣ мегӯй? Он намехези була ҳамин оба бигардони охи. Э, дар ҳамин нисфи рӯзӣ ки об монда ки ман об монам? Э, дар нисфи рӯзӣ об намонӣ, дар шав об намонӣ. Э, маҳалли кай мемонӣ? Бе ман худам бурам, ман худам бурам ҳамин хонаи санама бинам. Ин санам бисёр занаки ишора, оби маро нагардонда бошаву. Бе ман худам бурам. Бо ҳамун сари девол набурой, я морай, каждумай, теласкай. Кори хитаку, сари девол медро, тай девол медро, кори хитаку, кори ту чия? Мирови бе об. Э вой, э вой, вой. Мардак, мардак. Ҳа, ҳа, ҳа. Э, биё, биё, акай Файзалӣ омадааст. Ки омадай? Акай Файзалӣ омадааст. Э, буфро агари. Э, занаки сода, э, буфро. Э, буфро, айб мешава, буфро. Э, чӣ айб мешава? Мара ки мебина тай шохои себ? Дидӣ? Дидӣ мардак? Бо ман мегум ки ин санама чӣ қа вақтиш хушай дар таги дарвозаш. И акай Файзалӣ рӯза бегаҳ кадай омадааст. Мардак? Дидӣ? Ина оби мора гардондану полезаи санама об мондеса ҳаст. Рӯзит занад, тақдир милош дурад, милош. Ҳа, мардак. Буфройсу мегум. Э, ӯ та меҳрубониш дора мардак, ӯ та дӯстдориш дора. Э, оҳ. Э, буфройсун. Меҳрубониҳои акай Файзалиро мебинам, дӯстдориҳои акай Файзалиро мебинам. Мегум ба ҷои санам бошуму меҳрубонӣ имкина. Чӣ мегӯй? Меҳрубониҳои акай Файзалиро мегум. Итари гапора мешнавӣ он? О, мешнавам. Агар бугум бура оба бигардон? Не, намешнавам, намешнавам. Ҳар мешай мардак, ҳо. Буфройсу мегум, буфройсун. Ӯ та меҳрубониш дора мардак, ӯ та дӯстдориш дора. Е, мегӯй митхун чакработияй. Ба худо, дидӣ мардак, дидӣ? Ба дасти худаш тоза мекунаву. Мардак, дар даҳанаш монде? Э, чира кӯйсу, буфро. Дидӣ? Чира? Э, клубника. Ҳо, клубник бугӯ. Ҳа, клубника. Ана ира меҳру муҳаббат меган, ана ира дӯстдорӣ меган. Э, ира любовь меган, э, любовь. Ман ҳам мегум дар дунё занакум. Дидӣ? Ёд бугӣ, ёд бугӣ. Э, ман меҳру муҳаббат накардум, а? Э, ту кай кардӣ? Ту кай кардӣ меҳру муҳаббат? Не, ман дӯстдорӣ накардум, а? Э, ту кай дӯстдорӣ кардӣ ки ман надидум? Э, ман любовь накардум, а? Э, хок дар сари любовь талхама кафондӣ. Э, ман меҳру муҳаббат намекардум, дӯстдорӣ намекардум, любовь намекардум. Ин шаштат ай куҷо мешид? Мурғам ба хок лутак ду тухм мекунад. Э, не, е. Ҳа. Эй, туро ҳамитари дӯстдорӣ мефора. Чӣ мазаланг несту мардак? Мефорам. Туро ҳамитари меҳру муҳаббат мефора. Мефора мардак, ту меҳру муҳаббат ку, мефорам. Ҳамитари любовь мефорад. Мефора мардак, оҳ. Яке бо пушаймон нашай. Не, ҳаргиз мардак, ҳаргиз. Ин ҳами акаи Файзалӣ ду та зан дора. Чӣ? Ҳо, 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 ҳо. Вақте ки пеши ӯш мера, мега казармини положили. Ҳо, Вақти пеши санам омад, бисёр гап назана гуфта. Даҳанта бикушо. Ку гап зан? Не, даҳанта кушо. Ку гап зан? Не, даҳанта бикушо. Ку гап за, гап зан? Е, занбур вори визвиз на, ку гап за, даҳанта кушо. Ку гап зан? Намеша, намеша. Анами бобои Файзалитам санам бисёр гап назана то рафтан ма гуфтана, даҳанша холӣ намемона. О! Эй! Буфра, ай мағозаи ҷавоҳирот барота тӯҳфа овардум. Либаф? Чӣ мега? Мега ду зан дора? Ма безор мемтари меҳру муҳаббат. Ма безор мемтари любовь. Ма ҳамин мирои беол худам намонам. Ин миро беол мондам ки натона. Ина бо рафта ай магазин ҷавоҳирот падаркам овардай. Дилам месӯза ба ҳамин бобои ака Файзалӣ. Ина ҷонаш дар азобае. Уҷа мерава, даҳани уша пур мекуна. Иҷа меяд, даҳани санама пур мекуна, ки санам наҷака. Э вое, ака Файзалӣ, дилам месӯза ба худат. Бедабрам. Бедабрам ки ҳамин мардак гуфт тӯҳфат овардам. Бо ягон кас дигана набараш. Мардак! Мардак!